алейкум бонувони азизу меҳрубон. Ман Сангимуродова Гулрухзор, коргари компанияи Фаберли. Ҳамаи шумо занҳои хонашин ва донишҷӯ духтаронро ба кор даъват мекунам. Дар компанияи Фаберли зиёда аз ҳазор нафар занҳои тоҷик ва донишҷӯ духтарон кор карда истоданд. шумо низ метавонед дар ин ширкат кор ва фаъолият намоед. донистани забони русӣ лозим нест, аз хона баромаданатон ҳам лозим нест. Шумо метавонед аз хона набаромада баробари кори хона боз пул ҳам кор кунед. дар 21 рӯз маош дорад, боз бонусҳои калони пулӣ дорад, боз барои шавқманд шудани шумо падаркаҳо дорад. ягон ҷои фанду фиребуш нест, ягон ҷои тарзу ваҳмуш нест. шумо нагӯед ки ман кор кардан наметавонам, ман аз уҳдааш намебароям. ман ҳамаашро ба шумо мефаҳмонам. то ба маошҳои нағз расиданатон ман шуморо дастгирӣ мекунам.